саломи гарму ҷӯшони ма ба кулли мардуми тоҷик ва берун аз Тоҷикистон, хусусан ба ҳама мардуме ки дар ғарибӣ ҳастанд дар ҳамин Россия. Дар шаҳри Екатеринбург ҳастам. Албатта ки дурӯзаи меҳмон ҳастам дар ҳамиҷа. Хостам ки аз саломи гарму ҷӯшони худро ба шумо бирасонам. Муддати чанд хабат навигарӣ накарда будам. Хостам ки ҳамин шаҳрда биём як дита клип баҳри шумо пешкаш кунам. Дар рафти кор ҳастем. Ба шумо хотиррасон кунам ки ба наздикӣ 3 ё 4 та клипи нав меброя. Хапам бести намешава. Рости гап фикр мекунам ки ай системаи саҳна дур шудӣ. Албатта ки як муддати 2 моҳ буд системаи зиндагии хона хати як-ду хурсандиёро гузарондем. Ҳамин сабаб навигарӣ накардем чанд хат. Ҳамира гуфтанӣ ҳастам ки мухлисода мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем. Шумо хиёл накунед ки мо шуморо фаромӯш кардем. Албатта ки кӯшиш мекунем ки баҳри шумо навигарии тару тоза пешкаш кунем. Барои ҳамин мухлисои азиз канала дастгирӣ мекунем. Кӯшиш мекунем ки активи канала намекушем. Чунки дар ки ҷои бошам набошам, дар кадом ҳолат бошам, мегӯям барои мухлисон ичина боша як дита клип кардан дар коре ки мухлисо интизор мешаванд. Дар Екатеринбург ба мақсади клип омадагиам. Албатта навормон як-ду рӯз пас сар мешавад. На он қадар муддати зиёд дар ҷо ҳастем. Барои мехоҳам ки ягон хизмата, ягон чизе ки бошад, мисол мо дар бари шумо ҳастем. Баъзеш мақсад мега кайалдин омадӣ, хабар надодӣ, мо ихетӯӣ доштем, мо фалон хурсандӣ доштем. Барои ҳамо бародарон ма ҳастам видео кардам ки ма дар ҳамиҷа ҳастам, дар хизмати шумоям. Ҳамин рақамҳои поёнда мефроя. Ҳамин рақамҳо ватсапи хидмат, ма аз дасти худам дай. Алоқа бироем бо ҳам суҳбат мешем. Худованд нигаҳбони ҳар якояки мову шумо бошаву ҳамеша тансияту хонаобод бошем, зинда бошем. Канала дастгирӣ мекунем, фаромӯш намекунем. Бо рафти кори клипда бо ягон ҷо ягон ҷоша мепартам, бо мебинем хайхтон. Зинда бошем.